салом алайкум дӯстони азиз, ин ман ҳастам доктор Беҳрӯз Маҳмаҷонов. Хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Марҳамат кард рӯи подписатсия кунед ва фаромӯш накунед ки канали Ибни Сино ояндаи дастгирии мо шумо аст. бародаро, пеш аз ҳама ки мо дурем видеоро тамошо кунем ёки прямой эфирро тамошо кунем, лайкотонро бигузоред, чунки ҳар як лайки шумо барои мо муҳим аст. Чунки як вақте ки агар лайк пеш равад, видеоҳои моро пеш меравад. Ва бозам як бор гап бигӯям ки ман чӣ коре ки карда истодам, билет мефурӯшам ёки тунисиё кардам, видео мегузорам дар канал, чӣ корҳоеро карда истодам, ин ҳамаш ба хотири шумо, ба он хотире ки мақсад шумо як ҷо маконе дошта бошед ки шумо тавобатҳои худро гиред. пеш аз оне ки мо прямой эфирро тамошо кунем, бародарони азиз, тавбати бепул гуфтем, боз як бор гап мегӯям, дар ҳар як видео мегӯям, боз мегӯям, такрор мекунам, чунки мақсад то тамом шудани билетҳо. Мо билет дорем барои тавбати бепул. Касоне ки аз мо билет мегиранд 2000 рубли русӣ, тавбатош бепул мешавад, иншоалло ба амри расули худо. Ва аз онҳо мо барои консултатсия ёки барои дору хат навистан ёки барои тавбат навистан мо пул намегирем. Барои онҳо тавбат бепулай метавонанд ҳама вақт дар мо хидматрасонӣ дошта бошанд. Ва ҳоло он ки мақсад худат мехоҳӣ ки мақсад худат нафура, метавонӣ ки билетта бифурӯшӣ, не ки тариқи мақсад ҳамо шиносномата мебиёрӣ ё аллакай мо сода дигар одам оформиш мекунем. Ин чизҳои реалиянд. Ман ба он хотир мегӯям ки шумо ягона одаме ҳастед, мешавад ки ҳамчун ба ман як саҳм мегузоред, ҳамчун барои корҳое ки ман карда истодам саҳм мегузоред. Шумо барои ман, барои ҳама бародарони тоҷик шумо як как говорят, легенда, мақсад як қаҳрамон шумо мешавед. Чунки барои оне ки мақсад касоне ки мақсад дар ин корҳо маро дастгирӣ мекунанд, инҳо чӣ гӯям, иншоалло ба амри расули худо ин як хайри ҷория мешавад ки ҳар як қадами мо шумо мефаҳмем ки ҳамин вақте ки 1000 рубла, 500 рубла, 100 рубла чанд суме ки метем, мехоҳем ки мақсад савобаш фақат дар худмон ё дар падару модари гузашта умр равад. бародарои корҳое ки ман карда истодам, аз барои худо карда истодам, не ин ки мақсад ман шикаму гишна ёки ин корҳое ки карда истодам ба он хотир. Ва ин ҳолатҳое ки ман ба шумо гуфтаастам, шуморо гуфтаастам ки бародаро дастгирӣ кунед, ин корҳо бовар мекунед, ин аз сари худам гузаштагӣ аст. Ва вақте ки бародарам аз ин гузаштагӣ буд, бовар кун, ҳамин хел бечора буд, дар назди бародарони муҳоҷири дигар бечора буд. Ва ман дар оила вақте ки як бача шудам дигар, барои падару модарам инҷо як бача ҳастам. албатта ки мехоҳам дигаронро дастгирӣ кунам, шояд ки ман намедонам имрӯз мисол чанд умр дорам. манам кӯшиш карда истодам ки барои мақсад барои шумо як намуна бошем, барои дигарон як намуна бошем, барои он касоне ки пул доранд мақсад намуна бошем ки бигзор ки ман пул надорам, вале ман тонистам ин корҳоро карда. Ман ба он хотир видео гузоштам барои акай Раҳимҷон, ҳамхел шеърҳои нар мақсад акай Раҳимҷон Аллои меҳрубон нигаҳбон бошад. Ман боз мегӯям, маро дастгирӣ кардагӣ вақташ расид ки ман суханонро мегӯям. ҳама мардак маро ёрдам кардагиаст, аллакай ман доктор шудагиам, ҳар як коре ки мекунам иншоалло ки савобаш ба он мардакам расидааст. барам мегӯям бародари азиз, мақсад 1000 рубла, 2000 рубла ин сум нест ба худо. ин шумо як ҷони як одамро мехаред. ин пуле нест ки мақсад шумо ришватш кунед, шумо дастгирӣ кунед. ман медонам ки ба ин рӯзҳо бисёр бемороне ҳастанд ки бар дигар давлатҳо, ба дигар давлатҳои Европа, дигар Ҳиндустон, дигар аз Тоҷикистон ба Россия дигар мо равон мекунем. Вале нигоҳ кунед ки вақте ки мутахассисҳо ҳастанд чӣ дар кор дигар ҷо монанд, ёки мақсад ҳамн пуле ки шумо ҷамъ мекунед, мо ҳамн корҳоро карда метавонем. барои ҳамин бародаро илтимос дастгирӣ кунед.
ман ҳам кӯшиш карда истодам ки мақсад бародароне ки мисол новаста мақсад духтурони басаводе ҳастанд ки мақсад дар бари ман ҳастанд ва дигароро дар бари худам ҷалб кунам, бо ман ҳамкорӣ дошта бошанд ва шуморо дастгирӣ кунем. Чунин чӣ хеле гуфтан, албатта ки мо мусулмонем, алҳамдулиллаҳ, хуни мусулмонӣ дорем, все равно мо раҳм дорем, мо раҳмдилӣ бар дигар касо дорем. Соат ки агар ба дигар касам ки мақсад як гандагӣ кунем, все равно раҳмдилӣ дорем. барои анамо бародарои азиз илтимос мекунам, аз ҳама шумо хоҳиш мекунам бедрои дастгирӣ кунед. 1000 рубля, 10000 рубля и барои билет фурӯхтан ин корое нестанд ки мақсад ман шуморо бо шумо бояд ами мутахассиса шумо биқапе ки намехе биге ки ака биё мо дастгирит мекунем. Вале мутаассифона афсӯс, агар ман бигӯм ки мақсад ягон корҳои ғайриқонуние шумо ба ихе бигӯ шумо навбаро дастгирӣ ё ки дар ҳамин канал ман агар ягон корои нобаҷо гузорам, агар шумо дастгирӣ мекунед, илтимос бидоред дастгирӣ кунед. Манам чун як фарзанди мусулмони тоҷик мехоҳам ки ба ҳама шумо дастгирӣ расонам. Мақсад як намунаи дигар ҷо бошем, вақте ки як корҳои хуб ки мекунем ҷо албатта ки мегӯянд ки тоҷик аст ки ин корҳои хубро карда истодааст. Илтимос бародарҷони азиз, бедрои дастгирӣ кунед. ман ба худоми бениҳоят миннатдор ҳастам аз он касоне ки мақсад билетҳои маро харидаги ҳастанд. Билетҳои ман ҷои аллакай хелаш рафта билет дорем, мисол доштем 5000, ҷои аллакай 4000 мондаги аст ва иншоалло ки рӯзаи рӯз савдошон рафта истодааст. Касоне ки мехаранд иншоалло ки ва ё раман дастгирии хуб мекунам. Ман чизе ки гуфтам, ман аз гуфтаам барнамегардам ва кӯшиш мекунам ҳамон инсоне ки мақсад ҳамон 2000 додаги аст, ҳамон 2000-ош қати даволи навсегда бошад. ва илтимос мекунам бародарои азиз ки вақте ки шумо дастгирӣ кардед, холиса лиллоҳ ва аз барои худо дастгирӣ кунед, иншоалло ки худо шуморо медиҳад. ин ба он хотире нест ки мақсад ман шуморо ягон истифода барам, не. Шумо ҳаматон медонед, ман рости гап телефонам наме шумо дар пеши ман нест, вале телефон бар ман зангҳои телефони бениҳоят бисёр ки мешавад. манам мехоҳам ки мисол хай дастгиритон кунам. ва чуноне ки гуфтам, ман вақте дар шаҳри Москва вақте хондам тамом кардам, ин просто так ман тамом накардам дар шаҳри Москва. чӣ хел мегӯям, дар шаҳри Москва бо азобҳо қатъи тамом кардам. азобҳое ки мақсад пул надоштам, мақсад ё ки рӯзҳое буд ки бояд мепартов истода, ё ки рӯзҳое буд ки пули раҳпулӣ надоштам ва 1000 рубля як моҳ ман раҳпулӣ мекардам, мерафтам меомадам. барои ҳамин ман дилам месӯза, мехоҳам ки мақсад ман бачаи пулдор нестам. як бача ҳастам ки шукронаи худо фикр ақидаи худмат гуфта метавонам ва як чизро хуб фикр карда метавонам, алҳамдулиллоҳ. ва шуморо бидоред илтимос дастгирӣ кунед. ҳеҷ гап намехӯҳад дар ҳар ҷое ки бошем мефахред ки шумо тоҷикаед, албатта ки тоҷикаед. барои ҳамин бародарои азиз, бидоред дастгирӣ кунед. номери телефони ман 915 398 3268. бидоред дастгирӣ кунед. ин як дастгирии шумо бениҳоят барои ман арзанда аст, бениҳоят. афсӯси зиёд мехӯрам ки шояд ки ин рӯзҳо барои на ҳама бародаро ин суханои ман ҷиддӣ бошанд, ё ки суханои ман шояд ки барои он касо як афсона бошад. Не ки ино афсона нестанд. ино рӯзҳое мешаванд ки худатам духтара мекоҳӣ ки вале афсӯс намеёбӣ, вале мехоҳӣ ки хубӣ кунӣ, вале наметавонӣ дигар ҳамон хубиро хата карда. ин бародаро видеоро поделиться кунед, илтимос бидорем бародаро дастгирӣ кунам. ман бениҳоят хурсанд мешавам ва кӯшиш ман шахсан видеоҳои гузошта истодам барои хотири шумо ва аппаратура надорам. мақсад кӯшиш карда ҳастам ки аппаратура бихарем. мақсад вақте ки шумо пеши ман биёед,
خیر من میدونم بسیار تو میگه پول ندارم البته که من شما رو دستگیری میکنم ولی در توجیکستان خودم که باشد اگر 10 سوم مثال سомония айда 10 суми Тоҷикистон инҷада ба рубли русӣ 1000 рубл мисол 1-2 рубл ин бениҳоят пули калон аст. илтимос бародаро дастгирӣ кунед. мақсад ман кӯшиш карда истодам ки шуморо дастгирӣ кунам ва мо дар ҳамин ҷо дар 4000 где-то 5000 подписчик дорем, вале афсус просмотр кам мегирад. илтимос бародаро бидоред дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бигузоред, чунки так 11 апрел 7 бародаро медонем лайка мегузорем, сообщение хуб менависем, сообщение мегӯям, комментарий хуб менависем. инҷо бародари мо шумо Зубайдулло Нурович. Зубайдулло бародарҷон алло меҳрубон нигарбон бошад. бениҳоят мефахрам ки хеле подписчикои хуб дорам. Зубайдулло Нурович м уҷа аллакай соат 23:07 уҷа аллакай 2000 як билет харид. уҷа аллакай билет харид. бародарҷон алло меҳрубон нигарбон бошад. ман мефахрам ки хеле бародарои хубу муъмину мусулмон дорем, вале иншоалло хуби ман ба шумо иншоалло мерасад. ҳамин шумо дуо бошед. берӯзадон худованд қувват диҳад. саломат бошед бародарҷон. бародарои азиз, ман як чиро бигӯям ки ҳар як инсон мақсад бо худаш поклонник дорад, яке мухлис дорад мегӯям ба забони туркӣ. мо ҳам бояд мухлиси худа дошта бошем. шахсан ман барои шумо кӯшиш кардаастам. худо дар турсара худо шоҳиде ки ман ин хеле ки барои шумо фикр карда истодам, шояд ки як хел бародаро қатъи шумо фикр накардаст. общий всё 5000 буд, 4000 гашт мондагӣ. 4000 гашт мондагӣ. ҳамин ки бишава ку тамом. уҷа мо всё маҳкам мекунем. Тамом. бародаре ки номоша мегирам, номоша ҳастанд, инора ман бо нишоншудатон журналда ҳастанд, инора гуфтагапоки бо хати заррин номоша нависта мешавад. ва инҷа ман навистам бародаро ки сообщениятон мехонам бародаро. илтимос. так Руслан менависад ки салом алейкум. Ваалайкум ассалом. Салом алейкум ака. Ваалайкум ассалом. Толиб Мавлавиев биги лайке. Саломат бошед толибҷон. Умрудов Зубайдулло. Салом алейкум дӯсти азиз. Ваалайкум ассалом. Абдулла брату лайка бизани акада. Саломат бошед бародарҷон. салом алейкум. доктор сар бисёр дард менад, дору ёрӣ наметиҳад, аз рӯи чӣ бошад? бародарҷон вақте ки сари худат бисёр дард мекунад, як бор рентген кардан накунад. бисёртар ҳисоби гаймарид ё ки синусит ё дигар чизо дард мекунад. як бор шумо рентген карда биёед. ман иншоалло тобати шуморо менависам. иншоалло хуб мешавад. агар дар ҳолате ки шумо дар сартон бисёр дард мекунад, метавонед ки шумо доруи мелоксикам 15 миллиграмм як таблетка истифода баред. иншоалло ки дард нест мешавад. вале пеш аз ин ки мисол дарди шумо нест шавад, шумо метавонед ки мо чӣ гӯям як бор рентген кунед. шумо биёед ба ман муроҷиат кунед. иншоалло ки ман шуморо тобат мекунам. иншоалло тобатон мекунам бародарҷон. брато
Салом алейкум, бародари Созӣ. Алиҷон, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сӯроб Султонов. Салом бародар хубӣ. Худо ба шекли шумо Созӣ бародар, ҳамаро личение мекунем. Сӯроб Султонов бародарҷон. Бале, иншоаллоҳ ҳамаро ман личение мекунам. Бале, иншоаллоҳ. Сӯроб иншоаллоҳ мегирем бародар. Саломат бошӣ бародарҷон. Саломат бошӣ. Бародару як ролики хуб дар кор. Сӯроб Султонов бародарҷон. Урология оиди чӣ масъала бошад, шумо дар ватсап ман нависед, ман иншоаллоҳ ки дарак шуморо меём. Қабодиён ватанам. Қабодиён ватанам. Салом акел доктор. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломат бошед бародарҷон. Шӯи Аслиддин менависад ки салом ака, худованд шуморо нигаҳбон бошад. Ака моро дар кор қабул мекунед? Илтимос дар гарибием бекор. Бародарҷон, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ябурга. Касоне ки агар бекор ҳастанд, мақсади дигар объектҳо бо дигар бародаро суҳбат кардаги ҳастем, оиди ҷои кор метавонед суҳбат кунед иншоаллоҳ дар ватсап. Ман номери телефони ватсапам ман менависам. WhatsApp. Номер телефона Instagram 915 398 32 68. این نمبر تلفن واتساپ منه. بدون карда бо бирӯз маҳмуҷони касоне ки билет мегиранд то обаду бепул мешавад, консултатам бепулай ва укол система монда ино бепуле. Вақте ки 5 ва 7 рӯз хоб меяд то обад бепулай. Шӯи Аслиддин банавед дар ватсап ман. Ва дигар бародар нависта ки як бор мегим ина дар ватсап ман нависем. Ва бародаро азиз, як гапро нагуфта намонам ки ман шахсан худам духтур ҳастам ва рӯзҳое мешавад ки ман худам бемор мешавам, вале худам ягон кас дар кор ки система укол кардан дар кор аст. Вале нигоҳ мекунам ки мақсад нест, охе нест. Вале ки иншоаллоҳ ки мо бикушем ҷое ки гуфтааст. Аллакай ман документура супурдагӣ ҳастам барои литсензия кардани вай. Уже даводав карда истодам, ҳар рӯз даводав карда кори худамро мепартам, мерам даводав карда ҳастам ки мақсад ҳамон оиди клиника, мақсад ки ин клиника дар тамоми дунё як мисол бизнес аст. ҳама шумо дӯста бигиред. Ин ба ягон кори ғайриқонунӣ чӣ надорад, ин қонунӣ ҳамаш. Қонунӣ. Вақте ки мо кушодем, албатта любой кас метавонад меёд. Дар ҳамин ҷо савол доданд ки шумо ҳамаро тавбат мекунед? Албатта ки тавбат мекунем. Хуб, саломат бошед бародарҷон. Саломат бошед. худо дар тори сар аст. Худо шоҳидае ки корое ки карда истодам барои ба хотири шумо карда истодам. Вале рӯзҳои наздик иншоаллоҳ бародару азиз як ҷоро аренда мегирем иншоаллоҳ ва метавонед ки то кушодани балнисара шумо биёед, мисол хизмат мерасонем. Вале билетҳоро савдо кардан мегирем. Шумо иншоаллоҳ ман нигоҳ кунед бародаро, стоматологияра хеле арзоне мекунем ки барои любой бародари худмон нархҳо дастур мебошанд ки шумо вақте ки ба як кас муроҷиат карданӣ мешавед, шумо фикр кунед ки дар ватани худмон қарор доред ва тобатотон дар чӣ хеле ки дар Тоҷикистон мегиред, чӣ хеле мақсад дар Тоҷикистон 100 сӯми тоҷикӣ ёки 50 сӯми тоҷикӣ пулай. Барое ки ба сомонӣ агар бигардем муҷадда мақсад арзонтар чем Россия. Ва ман кӯшиш кардаастам ки ҳамин хел нархҳои шумо ҳамин хел бошад ки шумо азоб накашед. Ва бародаро бисёр савол бар ман доданд. Дар ҳолате ки агар касоне ки рафтану ба бемории зуком ё грипп гирифтор мешаванд, бародарои азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки
шумо аз дорои ингаврин 90 мграмма истифода баред. Як капсулаи 10-ро истифода баред, чунки ин дору беҳад доруи хубе аст, ки ба бемории грипп ё аллакай тобат меёбед. ва дигар бародаро нигоҳ мекунед, ки дар барои грипп мешаванд, температура дигар сар мезанад, нигоҳ мекунед, ки аллакай чӣ шудааст, чӣ мегӯянд, асал задан мегирад. Дар ҳолате ки нигоҳ кунед бародаро, шумо асал мехӯред ё ки иновай мехӯред, иммунитетон бале хуб мешавад, вале температуратон изменият шидан наметавонад. вақте воврема шумо доруе ки вақти грипп мешавед истифода намебаред, шумо дониста бигӯед, ки осложнение ё ки ба гурда ё ки ба ягон узви дигартон омада расонида метавонад. Барои он қадр бародарои азиз, илтимос аз ҳамаи шумо хоҳиҷонам дастгирӣ кунед, поделиться кунед видеоро, барои чунки ҳар як сухане ки ман мегӯям, суханони ман бо асосанд ва кӯшиш мекунам, ки хизмати ман ба шумо бирасад. бародар азиз, ҳамарӯза кӯшиш мекунем, ки видеоро пеш бурдан рафта мегирем. Шуморо бидорем подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, лайк бигузоред. Инҷа мақсад конкурс нест, инҷа мақсад барои тавбати бепул. Албатта ки як конкурси хуб мемонад иншоаллоҳ. мондагӣ аст инҷа гуфтагием призо чӣ ҳастанд нестанд, вале кӯшиш кунем мақсад шумо дӯстан бигирем. иншоаллоҳ ман кӯшиш мекунам, ки ҳамун 10,000 додем, ки 10,000 течини 100,000 арзиш дошта боша, ки багар боқӣ ман заряд трати накардам пулро. карта ба номи Беҳрӯз Маҳмадҷонович карта ба номи Беҳрӯз Маҳмадҷонович инҷа нест. Агар ҳастан бародарон азиз, касоне ки мақсад ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. инҷа дар ватсап касон кад менавист. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракатуҳ. албатта ки общий чанта билета Кароматлоҳ Ҳакимов. ҳозир саволотонро як бор мехонам. бародарон намешавад бобоҷон ашудаш ва бонус мигрант ва тавлидло бигӯям, реклама кунанд ҳамаи каналро. ба фикри ман бисёр бародарон намедонанд ин сайта. ман бовар дорам, ки ҳама билетҳо дар як рӯз бук мешаванд. алиҷон бародари азизам, салом алайкум. дигар бобоҷонам иншоаллоҳ рост гап намедонам. бале рост мегӯед. гуфтагишу ҳастм, бояд мара гуфтагӣ будам биё. ман ростгап аз сабаби кори бисёрум чӣ хел гӯям, натонистам мақсад рафта, вале иншоаллоҳ ки рӯзҳои наздик ман мерам ин видеоро мисол мегӯям дар дигар каналҳорам дигар бигзор, мисол бояд реклама тиям, чира оиди билет бояд реклама тиям. иншоаллоҳ ки мешава. Кароматлоҳ доктор общий чанта билета общий 5,000 билет буд. 5,000 билет ҷо аллакай хеле савдо шудагиаст. 4,000 мондагиа. 4,000 чанта мондагиа, ки савдо рафтааст. майда рафтааст. акна намегӯ ки ранги дигар билетҳое, ки мақсад мисол конкурсбозо дар як рӯз ду рӯз тамом мешаванд, хеле нестаю. майда рафтааст. мақсад ҳамира бо сабабе ки мақсад бародаро чӣ хел гӯям, аввал дер видео мепартам, аллакай тасмим гирифтам тез видео партам. 5,000 билета ҷо аллакай 5,000 4,000 чанташ мондагиа.
ҳисобш кардаги нестем, рафтаеста ҳама. Ва нигоҳ кунед бародаро, касоне ки билет мехаранд, оҷо номошон нависагианд. Касоне ки мехоҳед ки билета бибинӣ, метавонӣ номат нависагӣ ҳаст. Бе ягон мушкилӣ. Да журнал, да компютер, бо да журнал дига запас. Полный мондагианд. Карта муладаст як бародарамон мақсад билето мисол дар хидмат карта да дига, пулу да дига кас мақсад. Баробар бародаро беташвиш дастгирӣ кунед, иншоалло дастгири шумо дастгири моа. Вақте ки шумо вақте дастгирӣ кардед, албатта ки мо инкишоф меёбем. ва шумо тасаввур кунед ки дар хонат агар бошид, то як растаниро мешинонӣ ё ки ягон себа мешинонӣ, аз ҳамон себ ту мехоҳӣ ки самара бигирӣ. Бале мо ҳамон себи ҳастем ки бояд мо ба шумо самара бидиҳем. ва шумо кӯшиш кунед дар бехи ҳамон себ шумо об диҳед, ягон чизое ки фоидабахши диҳед, ки ҳамон хеле себои калони бамаза бидиҳед, ки хеле дам бигиред. Мо ҳамчунин мақсад кӯшиш карда ҳастем барои шумо як беҳбудӣ биёрем. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ бародаро, ман боз мегӯям ки худо дар тори сара. Ман худам ки ман ҷиҳатҳое ки зиндагиро ки ман гузаштагӣ ҳастам, мақсад азоби гузаштагӣ ҳастам, барои ман пул важни нест. Барои ман одамгарӣ важне аст. Барои ман ҳама бародарони тоҷикам ҳама бародарат барои ман. Ман додари ваёем, ё ака бошам додари ваёем, ё ки ман ака бошам акаи ваёем. Ман бениҳоят ҳамаро эҳтиром дорам, дӯст дорам. Ман ватанам дӯст дорам. Баробар шуморо биёем дастгирӣ кунем иншоаллоҳ. Билет 2000 бародаро, 2000 биёед харидорӣ кунем илтимос. беҳтарин брат, билет нагирам, просто ягон сум ёрдамтон кунам мешавад брат. Бародарҷон, саломат бошед. Беҳтарин суханам гуфтӣ. Кароматулло Ҳакимов. Бародарҷон, дар ҳамин суханҳои хубту ман ба худо хушҳол мешавам. Ман фахр мекунам ки бародаро бо мақсад ман медонам ки дар ғарибӣ бениҳоят мушкил аст. Пулиёиро мушкил аст. Худо дар тори сара дилам месӯзад ба худо. Бениҳоят дилам месӯзад. ҳамин рӯз як ака омад, беморӣ як дошт. Бениҳоят ёрдамаш мекардам. ҳамин рӯз видеош кардем. хай вай бечора фақат ба ҳамин доруи обезболивающий ширкати занг мегарад. Бечора хай холаси вазнина. ҳам хеле бевазнора, ҳам хеле мақсад одаморе ки мақсад мехоҳам дастгирӣ кунам. Бевазнора бародарои мехоҳам ки бечораҳанд меоянд. Дилам месӯзад. Мехоҳам ки дастгиришон кунам. бовар кун. вақте ки кӯшиш мекунӣ ки ту як ҷоро биканию мақсад ҳамуҷа бирои дастгирӣ кунӣ, як одамо бениҳоят мушкил аст. худо дар тори сара баъзан ҳолатҳо малиса мегирам, дору укол медизам меёрам барои дигар бародаро. ва барои қарам мегӯям бародаро азиз ки дастгирӣ кунед. дастгирӣ меёбед иншоаллоҳ. ва ман кӯшиш карда истодам ки дастгирӣ хуб ҳамин вақте ки ҷое ки мерам ки хат насур кардем ки масалан ба қавле мегӯям чӯлбирӣ мегӯям. вақте ки меравам бовар мекунед, албатта ки гуфти гапи ҳисоб благодарит мекунанд, вале ҳамин корро бадаҷи бепул мекунанд барои бародаро. ва шумо фикр кунед ки коре мекунед ки ҳамин мисол хайри ҷория мегӯянд, хайри ҷория, садақаи ҷория мекунед. И вечно вақте одамизод мемирад, то он даме ки мулло маро фаҳмодагӣ буд, то он даме ки одамизод мемирад, хайрашам савобш нарас. номаи амоли инсон рафтан мегирифтааст. ва шумо илтимос дастгирӣ кунед бародаро. шояд ки ман натонам ба он забоне ки мақсад дигар бародароро фаҳмондан, вале кӯшиш мекунам ки бифаҳмонам. ҳар ҷо илтимос мекунам бародаро. баъзан бародаро медоранд як хелаш, ҳамаш не як хелаш, ӯ як хелаш дар дигар каналҳоро гапҳои қабеҳ менависад. илтимос
мо сазовори он гапҳои қабеҳ нестем, ки мақсад як кас бихезад мора гапҳои ганда гӯяд. Барои чунки ман ба ягон кас коруту нестам. Ягон касам қати каселе ки рафтуомад кардам, албатта дастгириш кардам, оиди бемориш дастгирӣ кардам, барои ки ай дастам мебиёяд. Ман оператсия карданам метавонам, алҳамдулиллоҳ, табобат карданам метавонам ва дастгириам кардан метавонам. Ва корои медбиратӣ мақсад корои медбиратия мақсад ай даст ман аги об барин меояд. Ман ин корро кардан метавонам. Албатта ҳамин рӯз ба худу бародару ҳамин рӯз як кара оператсияш кардем ва пагои дигарам ман як оператсия дигар дорам ва пагои дигаршам бо оператсия дорам. Е бародари азиз, ҳамин хуб неста ки мақсад мо ҳамин хуб неста ки мақсад ман шуморо дастгирӣ мекунам. Як ҷоя ки бошӣ ки вақте баъди оператсия кардан спокойно то бешинем роҳат кино. ҳамин рӯз бародаре ки буд, ман стунмоҳураша ҷои стунмоҳура киста гирифтам. худш медонад. Охира бародаро бирои дастгирӣ кинем. Дастгирии шумо бениҳоят бо ман зарур аст. вазъият иза ман намегӯям шуморо ки ман бемор аст. бародарам галасаи рӯй мекунам. Бародарҷон салом алейкум бари дигар. иншоалло ки дастгирит мекунам. иншоалло бародаро бо ман дар тамос ҳастанд, кӯшиш мекунам ба ҷои кор дастгирит кунам. иншоалло зиқ нашавад. агар ман бачаҳо кор дорам, агар занг бизанӣ, ман корро предлагатит мекунам. худат бизан бара, худат нархнамо бикунӣ, худат мақсад суҳбат кунӣ. ин коррош мақсад кори ман не. шумо метавонед худтон ба ҳамон одами коргар ёки корфармо худтон суҳбат кунед, беҳтарин мешавад. ман мегӯям шо иншоалло қабултон мекунам, бекор намемонед. ва бародарои азиз, як бори дигар бахшиши зиёд, узр бисёр. лайкора бигзоред, лайкора бигзоред, лайкора. Так. Муроду Зубайдло менависад ки мардам ягон як конкурс падамалата билет мегиред, ҳам гуноҳ мегиред, ҳам залал. гӯш кунед бародаро, ин ҳами Муроду Зубайдло бениҳоят гапи хуб аст. мардум ягон конкурси падамалата билет мегирен, ҳам гуноҳ мегирен, ҳам залал мебинем. бениҳоят ман дар ин гапи худат розӣ ҳастам 100%. доктора ёрдам кунед. доктор фоидаи моҳа як дандон кани 6000 рубле. агар дар доктории хидмат бошад, бо як чи арзон мекунад. худо шоҳид ай. нами гапҳо ман дар ҳамин вайсами ютуб даже панг кунем. ман ягон кас сартарс надорам, ягон касе қарзор нестам. ва гуфтанӣ ҳастам ки худо дар тори сар ай. агар парвардигор ҳамин билетои ман савдошу рафтаистия, савдошу меравам. ман наметавонам гуфта ки мақсад шояд ки пагатон бошад, шояд ки даямотон шавад, шояд ки ним одатон шавад. ҳамин билетҳо савдо шаванд. нархи ҳамин дандонканира ман ҳамин хеле мекунам ки чада қулай бошад ки дам бигирӣ, просто дам бигирӣ ки дандонтан биканӣ, роҳат кунӣ, бигӯ ки яка гап надорам. ман ин корро мекунам. барои медонам ки як рӯз омадам, як рӯз мерам.
нахӯ кам кори хубия карданатон хадо датор сарай хоб бовар мекунӣ хона инаки соат 23:37 сар гарени дар кардиса чашм қатъи хеле энда дар кардиса вале ман дурманон қади шумо суҳбат кардам вале сабаби қади шумо суҳбат кардаасудам уҷи аллакай дарди чашма қади дарди сар намефаҳмам ва шуморо гуфтани ҳастам барлоро бидурои дастгирӣ кунем чақчақ кунем ҳаршаба кӯшиш мекунем ки мақсад билетҳоро савдо кунем билетҳо савдо равон иншоаллоҳ барои шуморо хубия барои манам хубия вақте ки иншоаллоҳ ки ман гуфтам ки литсензия супурдагӣ ҳастем вақте ки билетҳо савдо равон ё аллакай як садақача шурӯъ мекунам подписчикомо файрод мекунам мебиёям уҷи аллакай иншоаллоҳ ки оши чира оши клиникара мезанам ба ҳазар бо хали як курс массаҷи дигар як курс массаҷи дигар бо массажшон мегирем иншоаллоҳ массаж бепулай ман ҳаро гуфта метавонам ки мо ака профессионали массаж мекунем профессионали массаж мекунем мо хеле барои бемории стутунмора барои хароб шудан барои фарбе шудан барои крон ҳамаша мо мекунем ин крон ҳамаша аз дасти худо мебиёяд вале шумо дастгирӣ кунем бародарон дастгирии шумо ба ман зарур аст вақте ки дастгирӣ кунем албатта ки дастгирӣ меёбем бидурои дастгирӣ кунем нигоҳ кардаастам аллакай 7 одам тамошо кардаастам вале 18 лайк бародарон лайка бизанед зазирбо чаброре гуфтаябирсо лайка бизанед лайка бародарон ҷода ҷода ба ягон каса клюш додан касоне ки мақсад эфиро медоре илтимос клюш дометем бидурои дастгирӣ кунем ба зубайдуллора али ва ҳаминро ман мақсад клюш метем илтимос бидурои дастгирӣ кунем клюшон метем фақат номери телефонро ҳастан гирем бародарон иншоаллоҳ бародар иншоаллоҳ якта гӯспанде як гӯспанде чанда гӯспанд мекушад бигзорм ютуба мекафонанда али бародарҷон ман чӣ додам клюши додам номери телефонам наиста бимонем ба бисёр хуб мешавад 915 390 32 68 барои тообати бепул
Сергей Петрович, доктор Багдад, зинда бошед. Парвона иншалло киногара мекушем. Иншалло. Иншалло бардорам. Бо дастгири шумо бардорам. Ва хай албатта ки бародарое ки мақсад гуфтага пилософия, я очень надеюсь, что есть ребята, которые на самом деле у них есть деньги. Может быть, они нам чуть-чуть поможет. Ҳастан бародарое ки мақсад пул доранд. Шояд ки дастгирӣ мекунанд. Ва бародарои азиз, ман як хоҳишгар дорам. Илтимос, ки розӣ аст ки мақсад кадоме ки розӣ бошад, плюс диққат, мақсад ҳар дорура барои ҳар табобат ман гуфтам рафтан мегирам. Мақсад як навора кунам партом, як навора кунам партом. Мақсад барои шояд бигӯянд ки ин дору барои дарди сар ёки ин дору барои дарди чашм. Касе ки розӣ бошад марҳамат як плюс монад илтимос. Калома бебилетам иншоалло айдастам омадагиро даст гирӣ мекунем. Яке дар оянда пешатон омада мегӯяд ки бо бебилетем чӣ то бишиносем. Саломат бош бародарҷон. Ку бародаро ку ҳамҷа дар 10 нафара тамошо кардаста ку плюстакон монед ку чӣ гапае? Мақсад розӣ ҳастем нестем? Ва бародаро азиз, аллакай аз плюс монадҳо Сергей и Караматло. Вақте ки плюсак мондаи ман иншоалло бо боварии комил гуфтан метавонам ки аллакай розӣ ҳастед. Дар бораи ҳар беморие ки мақсад ёки грипп, ёки мақсад гурда, ёки мақсад пневмония, дигар беморӣ вақте кадом дорӯе ки мақсад аллакай табобат меёбед, аллакай ман доруро дар борааш ҳар як доруро гуфтам рафтан мегирам. Шумо метавонед ки мақсад канал даромада барои сардарди чӣ кардан сарро дард кардаста фалон доруро мегирам. Правильно. Вале давлени пасте кадом доруро гирифта мегирам? Фалон доруро. Би акай берӯз чӣ гуфта? Акай доктор берӯз чӣ гуфта? Фалон доруро. Сразу мегирем. Ёки давлат вақти касали қанд, чӣ кора накун? Фалон доруро. Значит фалон доруро гирифта. Ё барои бемории ҷигар, ё барои дигар бемориҳо. Барои бародаро иншоалло ки дар оянда аз парвон шуд видеоро сабт карда парсон рафта мегирам. Вале аз сабабе ки ман мақсад кори ҳамин мақсад сурати ҳамин болои экрана ки хуб карда ки наметавонам, камтарак ман видеома сустарак бурам. Вале 2 рӯз пеш буд як ҷо хатнасур рафтем, бениҳоят видео кардаги будем, як додарака то вақти хатнасуриш кардам. Хеле гӯям. Видео бениҳоят хандаовар буд, чунки кӯдакак вақте дар такои степи вақти хатнасур кунад чӣ хеле як шумо мебинӣ ку мегӯяд ман туро дӯст намедорам, мегӯяд хеле бара, аммо мегӯяд не ман туро дӯст медорам. Он видеоро ман мепартам, беҳад видеои смешное. Зуро илтимос дастгирӣ кунед. Видеоро подписка кунед, хеле просмотр бинед, хубтар мешавад. Ва кӯшиш карда ҳастем ки мақсад корое ки карда истодем мақсад барои шумо бошад. Вале афсӯс ки мақсад ҳамин корои оператсионии маро мақсад ютуб иҷоза намедиҳад ки мақсад ман ба шумо нишон диҳам, чунки мақсад намедонам аз чӣ сабаб бошад. Агар иҷозат мешуд ки мақсад барои оператсия кардам мақсад иҷозат ки прямой эфир, ман иншоалло чӣ мекардам шуморо прямой эфирро мақсад нишон кардам чӣ тарз
мақсад операсионро ман бошум нишон медам. Прежде чем вақте ки шумо ягон ҷо мехоҳед ки тобат гиред ё оператсия кунед, пеш аз тобат ё оператсия гирифтан илтимос аз ҳама шумо хоҳиш карда мешавад шумо чӣ кор кардан оdat кунед. Шумо як видео тамошо кунед ё ки ягон совети хуб гиред, баъд равед. пеш аз оне ки мақсад бояд ба кадом духтур бояд муроҷиат кунед, албатта дар бораи кадом узве ки набошад шумо бояд донед ки кадом духтур ба кадом узв мисол тобат мекунад, албатта баъд равед хубтар мешавад. Албатта ки ман 3-4 диплом дорам барои ҳар разни мақсад бемориҳо ва дар ҳамин вақти ковид вақте ки сар шид, дар вақти ковид ман ҷойгиракӣ бениҳоят бародаро вақте дастгирӣ кардам ва профессорро қатъи рафту омад кардам, ҳамин табобати кардем. Дига аллакай опыт монам хуб шид ва ҳамчун як испитание буд. Мақсад ин испитание иншоалло ки гузаштем. Барои ҳамин бародаро дастгирӣ кунед. Чӣ видеое ки мешавад, ин ҳамаш ба фоидаи шумо мешавад. бениҳоят хуб али бародарон зубайдулло иншоалло ки номероро навистасиян бениҳоят хуб аст. билетура аллакай 5 бародар билет харид. иншоалло ки номашона менависем. Кӯ медонед бародаро ки лайка бизоред, лайка биҷиқӣ, лайка биҷиқ бача, лайкотонро зер кунед. гуфтем гапи бародари Лена будимон ки лайкҳоро зер кунед. брат, кадом профессия? ассалому алайкум. созани хубин ака, хаста набошен, саломат бошед бародарҷон. брат, кадом профессия докториро дорӣ, яъне бо кадом бемориҳо ба шумо муроҷиат кунем? бародарҷон, аслан дар соҳаи хирургия ё ҷарроҳӣ ғарзи операсияи майнаи сар ва операсияи дил ва дигар бемориҳо метавонед операсияҳо метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. вале урология, соҳаи урология метавонед муроҷиат кунед ва дигар бемориҳо, мақсад детский хирургия ва взрослый хирургия, педиатрия, терапия метавонед бо ман муроҷиат кунед. иншоалло ки дастгирӣ мекунем. регион 1-2-3-4 регион 1-2-3-4. албатта ки мо духтурем. як бародар ҳамин касал дорам. бародарое ки мақсад касал дорам, мақсад
новаса кадом касале банависам дар поин. дар бораи дигар беморӣ мақсад бародарое ки мақсад менависанд оиди бемории мақсад бинира операсия кардан, рост гап бинира ман операсия намекунам, вале бародармон як бародари дӯстмон операсия мекунад. духтуроам конкурс ҳал карданд. Не конкурс нест айҷа бародар, конкурс нест. Айҷа конкурс гуфтани гап нест. Иҷода тобати бепулай, тобати бепул яъне то 2000 билет мегирад, тобатот бепулай мақсад. То вақте ки клиника мо кушода мешавад, ҷо аллакай мебиёд, тобатот бепулай. То дига ягон пул монда мискорда консултатсия тобатот. барои қараи конкурс нест. конкурс мо ба он хотир гуфтем ки мақсад шуморо привлекат кардан, шумо бидонед дар канал бигӯем ки чӣ гапа. На самом деле конкурс нест. вале иншоалло вақте ки мо тобатро ки сар кардем, албатта ки кӯшиш мекунем ки ҳамон 2000 ки ба мо додаӣ ё ки дастгирӣ кардаӣ, ҳамон 2000 мақсад уверен мақсад бо ки хай ман на самом деле имконат додам, ман мефахрам ки ҳамин ба ман чандин бораҳо тобати бепулай. бале баъзан бародароне ҳастанд ки албатта худо дар толи саре ба иҳо мебиёнд просто. бародарое ҳастанд ки мақсад 5000 хеле додагӣ гуфтагӣ ака ин барои аз барои худо хеле неки билет. Неки ҷамо номро менависем. кароматло ҳакимов брат, оиди ягон беморӣ дар ватсап нависемтон ягон тавсия дода метавонед? албатта бародарҷон, иншоалло ки тавсия дода метавонем. то дар ватсап навис, бениҳоят тавсияи хуб медиҳем, ягон мушкиле надорад. фақат доктор ба тамоми касал иншоалло. бале бале, поделиться кардаам гирем видеоро иншоалло ки. салом алейкум ака. ва алейкум ассалом. акаҷон зонаҳом дард мекунад дар душанбе и дар ҳамин Москва нишон додем, тобат кардем, ҳеҷ результат надод. зонаҳо дилшод собиру бародарҷон, нигоҳ кунем. вақте ки зонаҳотон дард мекунад, шумо ягон мо рентген кардем ё ки анализ бурдем. вақте ки агар карда бошед, шумо дар ватсапи ман ё ки анализ бурдаги бошед, дар ватсапи ман равон кунед оиди беморитон, ман ягон тавсиятон метавонам. касоне ки билет харида нестанд, билет 915 390 3268 номер телефон қади пайваст карда бирем дастгирӣ кунем, бародар билетро харидор кунем. наврӯз солем хубем иншоалло. беҳтарин наврӯз ф иншоалло ки хуб ҳастем. хай чӣ мегӯям, сарамон дард мекунад, вале аз сабабе ки қати шумо суҳбат карда истодем, чӣ гӯям, дардро намефаҳмем. Так, регион 134 чизера ки намефаҳмӣ, ҳарфи гап надорад. лучше рав ҳамон метрода. баланд гапем. бародари 134 уже аллакай вай намедонад ки мақсад сухан дар бораи чӣ меравад. барои аз ҳамон сабаб вай ҳар хел гапҳо гуфта истодааст ва вақте ки рафта бо мақсад ягон гапро фаҳмад, шояд ки пас фикр кунад ки ин ҷой хуб аст. ассалому магомед магов. ассалом доктор, камтар баланд гап занем.
сабабе ки ман мисол овозам паст аст, шояд ки паст аст. Иншолло ки рӯзи наздик микрофон мехарем, микрофон суҳбат мекунем. Вале шумо нигоҳ кунед, пагоҳам эфир мешавад, иншолло дар эфирам бошем. кӯшиш мекунем ки бо шумо ҳамавақт ба хати алоқа бошем. Вале акари меҳмонӣ кардан узди кам ҳам кардам. Дилшод Собиров ба номере ки мақсад инҷода Али ёки Зубайдулло навистагӣ ҳастанд, дар ин ватсап аст. Ватсапда шумо нависед, иншолло ки чӣ мекунем. Ну, хорошо, я постараюсь, что погромче поговорить. Сергей Петрович. Рамазон броя насиб, иншалло, миём пешкун билет ҳам мегирам. Бале, бале. Инҷа як бародармон дар ватсап навистагӣ буд. Ватсап ҷо аллакай бисёр хуб суҳбати хуб доштем. Ба фикрам ки донор шудагӣ аст, ба кадомира донор хун буда шудааст ва видеошаро карда бениҳоят хуб. Ва бародарои азиз, як борига ман бо шумо мегӯям ки агар мехоҳед ки шумо мақсад донор шавед, рафта дар мадисо ҳамон хуни шумо як касе чӣ гӯям, як бародари мусулмонтон ягон маризе вақте ки дастгирӣ мекунад, ин ҳама барои шумо як садақа мешавад. Ин бародаро видеоро кардагӣ аст, бениҳоят видеош ба фикрам донор шудагӣ аст. Донор бо баҳона ба хотири азоб фоидаи мо муҳоҷирона. Иншолло, иншолло. Ака камтар беморӣ дорем, мумкина дар ватсап савол кунем. Бале, бародарҷон, Наврӯзев дар ватсап фақат саволтон иншолло медонед, савол бисёр хуб мешавад. ҳамин чиз саволе ки мешавад, бародаро, дар ватсап нависем бисёртар хуб мешавад. Ва саволе ки ман дар як ҷо қарор дорам ки зангҳои телефонӣ на он қадар хуб ҳастанд. Чӣ гӯям на он қадар хуб ҳастанд? Ба он хотир мегӯям ки мақсад связсоз нест. Связсоз намедонам аз чӣ сабаб бошад. Шояд ки телефони ман МТС аз ҳамон сабаб. Ва барои ҳамон шояд. ва чӣ саволе ки бошад дар ватсап нависем, бисёртар хуб мешавад, бениҳоят хуб мешавад. хуб. ва гуфтанӣ ҳастам ки иншолло агар парвардигор насиб карда бошад, агар иншолло ки клиникаро мекушоем, клиникаи кушем пересадкаи волос меяк волос мондана одамое ки кал ҳастанд, ба одамои кала мақсад бениҳоят хуб мешавад ки пересадкаи волос мекунем. маслиҳат кардагием ҳамаи қоидаи оператора иншолло гуфту шунуд кардагием, бояд оператора биёрам барои пересадка волос. Худурои бародаро дастгирӣ кунем. Дастгирии мо дастгирии шумоа. Дастгирии шумо дастгирии моа. Як рӯз
намедонам як канал буд бениҳоят ҳамин чӣ мекард билет мефурӯхт билети 500 рубл расид. вай ҳамон хел ман бовар намекардам ки вай билет мефурӯшад. вай конкурс буд, вай конкурси мошин буд чӣ буд намедонам. дар муддати як моҳ ҳам билети 7000 буд 10000 ҳавай савдо кард. ман даҳанам канд ки албатта ки мардум мехариданд мардум. баром қара бародаро будори дастгирӣ кинен барои ҳамаи шумо бас барои насаду 15 398 3268 номеро бо номи карта бо номи беҳрӯз маҳдудият бутавонед подписатсия кунед ва дар ватсап бинависед. барои тавбати бепул касоне ки билет мехаранд 10000 ин тавбатҳо бепул мешаванд. бо ҳам касоне ки консултатсияш бепул мешавад. вақте клиникаро кушодед албатта ки масалаи одамо меян чӣ мекунанд тавбати бепул мегиранд. хуб дар эфир 12 кас аст вале саволҳо кам ҳастанд. саволотонро бинависед, лайкҳоро бизоред, чунки саволҳои шумо барои ман бениҳоят муҳим ҳастанд. ва рӯзои наздик бародари мо шумо бояд мешинем суҳбат мекунем, видео мекунем дар бораи бемории анемия ва дар бораи бемории псориаз ва дар бораи бемории геморрой ва трешния геморрой. дар ин бемориҳо барои бемориҳо суҳбат мекунем, мавзӯъ мегузорем, бидорем тамошо кунем ва агар хатти мақсад ҳамон на дард ё нос доред албатта медонед ки чӣ кор кардан дар кор. бидорем бародаро подписатсия лайкро бигузоред, чунки барои мо подписатсия ва лайк бениҳоят муҳим аст. салому алайкум соди тини доктор, дандоном ҳар рӯз мешавам. доктор, дандоном ҳар рӯз мешавам, аммо сафед намешаванд. Чӣ бояд кард? бародарои азиз, ҳамин рӯз як додар биноя нигоҳ кардам, дандонош камтар ғаҷ буданд. пагоҳ иншоаллоҳ мебиёяд ба назди ман, дандоноша сафед мекунад, полностью дандонош сафед мешаванд. хеле медонам, баъд медонам чӣ кардан аст. вале худат агар Ҳайдар Мирзоев, агар вақте ки дандоноти сафед намешаванд, ғаҷ ки бошанд, як бор муроҷиат кунед, дандонота ман сафед мекунам. иншоаллоҳ дандонота сафед мекунем, кӯшиш мекунем. ака номерои ватсап охираш 3268. ватсапи ман номерош 3268 915 390 3268. ҳамин бародар нестесне. И Али Муродов Зубайдулло, ино ключ додагиём, мақсад чӣ кардаздиям. нависти истем мақсад номери телефона
Сергей Петрович бародарҷон, барои кори хайр кардан албатта ки талабоҷо нигоҳ карда, масалан агар видео просмотр гирифта бошад ё 500 000, аз 500 000 ё 10 000 одам пул мегузаронад ё ки 20 000. На ҳамаон касон мақсад дигарош мегӯянд чикорш мекунам, чикорш мекунам. Ина ҳамин мақсад ман 5 000 билет савдо мекунам. Ва дар оянда як блогер бақуввата касоне мақсад бобоҷон мегӯям ки вақте ки конкурс, вақте ки касоне ки ёрдам мекунӣ, илтимос ягон журнал бикушод, чунки журнал касоне ки мақсад 50 рубл 100 рубл мепартоянд, ҳамон инсоно мақсад вақте ки ба муроҷиат яке гуфтан ки муроҷиат кунем ёки дастгирӣ кунем, ро дастгирӣ кунем. Як чиро бигӯям ки албатта нигоҳ кун, вақте ки ёрдам кардӣ ёрдам мебинӣ, вақте ёрдам накардӣ ёрдам мебинӣ. Иҷадан хеле мақсад ёрдам кардӣ, иншоалло ёрдам мебинӣ, иншоалло 100 маротиба ёрдам мекунем. Як мартиба 100 маротиба. Доктор Мазики моҳро мерезонад, ягон зарар мерасонад дар пӯсти одам. Албатта мазе ки моҳиро мерезонад, албатта ин зарари калон мерасонад, чунки ин оварда мерасонад ба вайроншавии вазифаи пӯст ва рецепторҳо. Ҷалакай вазифаашонам гум мекунад. Як бор ду бор мемӯрад, лекин оварда хуб вайрон мешавад ҷалакай. Ва одами шумо намедонед ки мақсад дар таркиби он дору чиз аст. Вай моддаи химиявӣ аст. Албатта ки вай зарари худро мерасонад, сафоида зарари худро мерасонад. Ва шумо нигоҳ кунед ки доруи ки мақсад мо истифода мебарем, албатта ки навишта шудааст ки мақсад агар дору барои дил бошад, агар дигар ҷӯшнастагӣ аст ки мақсад барои агар касоне ки бемории гурда дошта бошад, пиелонефрит ёки дигар беморӣ дошта бошад, категорически вообще-то манъ карда мешавад, ёки мумкин аст залал дорад. Мақсад барои вай бародарон албатта ки залал дорад. Салому алайкум. барои ки ман барои бародарон мақсад ягон сухан гуфта наметавонам. Мақсад касоне ки мақсад доруашонро савдо мекунанд, ҳичи гуфта наметавонам, чунки шояд ки ягон сухани ман барои онҳо ягон сухани бошад ки хафа шаванд аз ин сухани ман. Барои вай ҳичи гуфта наметавонам. Ман албатта бисёр корҳоро медонам, вале сухан гуфта наметавонам, чунки хафа мешаванд аз сухани ман. Барои ки ман ҳақиқатан медонам, корҳоро медонам ки бисёр номумкин аст гуфта гапирасам. Ака берӯз худованд ҷазои хайратон диҳад. Ака коротон иншоалло хуб пеш мераванд. Худованд дар коротон пешравӣ диҳад. Ака мо қатъи саломат бошед Мирзои Давлатиёр, саломат бошед бародарҷон. Бениҳоят миннатдор ҳастам ки фақат сабшони хуб менависӣ, комментарии хуб менависӣ. Доктор Рексон бар таги каш мезанем, ягон зарар дорад, зарар мерасонад?
البته زلال دارد، البته زلال دارد. رکسونا و دیگر شامپونهایی که ما استفاده میبریم البته که زلال دارد. در ترکیبشان مواد خیمیایی دارد که مثلا این شامپونهایی که مثلا هر رازی مثلا شامپون ما استفاده میبریم بسیار مثلا کل میکنند، بسیارش موی سر میریزند، رنگش هم دیگرگون میکنند، پیگمنتاسیای پوست را ویران میکنند. در نتیجه آورده میرسد موی سر سفید میشود یا که موی ریشی یا که دیگر جایی سفید شدن میگیرد. از همون سبب زلال دارد. البته که ما باید بگوییم که در تک کش موی است، در مینه پوچ موی، در مینه پا موی است و ریشها و سر و تنه. این موی ها برای آن خاطر هستند که هوا را گرم نمناک که گرم نگاه شود. از همون سبب ما باید چیکار کردن نکنیم. مثلا خیلی چیندن این خوبه، چین مایه تراشیدن چیندن خوبه. او بده تا یک 10-15 روز شاید که همه تازه بازوده بوی میکردی. این خوبتر از چه از آنه که مقصد در یک سال میکردی. دیگه برادر میدونی که مقصد دیپلیتس میکنن نمیخواد. tak اینجا برادر ما بسیار سوالات داشته ولی سوالش جواب میگردونیم. سوال خوبی نکنه. یک سوال داشتیم با خدمت بسیار با برادرای عزیز یک بار بگم که مقصد شما اگر در فکر سیاسی قرار دارید میخواهید که مقصد یا خدا نکنه بر شما یکان چیز رو کنید. کسانی که مقصد با پیرست یا که میخواد که پیرست کنید با من مراجعت کنید. انشالله که با نرخ‌های دسترس، با نرخ‌های ارزانی که مثلا شما رو پیرست کرده میتوانم شما دستگیر کردن میتونم. برادران عزیز همین خیلی گپ خبر خیلی بفیرم که خیر خوش میکنیم. توپاکو بنیاد سرمو در کرده سید بنیاد چشممو در کرده سید شما نکتم شد بدون شامپون یا صبح شما توصیه میدید دکتر. تشکر زیاد. و من رو سیگه
тавсияи ман ба ҳамин бародарам ин аст ки агар дар ҳолате ки як шампун ё як собунро истифода баред, ҳамин як шампун як собун ин ҳавай дар миҷози ҳамин инсон меистад. Албатта вақте ки ман як рӯз нашишам мақсад сарма сарам накла мекунад, мақсад перх мекунад. Мақсад ман шампуни клеара баъд шампуни хендершова истифода мебарам ва шуморо тавсия мекунам ки шампуни клеар или хендершов истифода баред. Пас тайин ҳамеро истифода баред. ҳам мӯй мулоим мешавад ва ҳам табобатӣ дорад, сохти терапевт дорад. Шампуне ки дар ҳамун аптеко ман ростигап чанд бор гуфтам истифода бурдам, ҳеҷ чиз барои ҳамчун бизнеса ягон фоидаша ростигап надидам. ва барои ҳамин ба шумо тавсия дода мешавад ки шампуни клеар ё хендершова истифода баред, бисёртар хуб аст. Ман аввал фикр мекардам ки ҳамин на самом деле навақадар на самом деле мӯй сарам ҷо аллакай накла кардан монда, рехтанам монда. ва бисёр бародар савол медиҳад ки мӯй сарам мерезад ва агар мӯй сар дар як шабона рӯз 100 дона мӯй агар резад, ин як нормаи мӯй сар аст. ин мӯй бо дар ҷои мӯй рехтагӣ бо дигар мӯй месафад. ба ин шумо аҳамият дода нашавед. ва бисёр бародарон бишар тавсия мекунанд ки мӯй сарро мерезад. Албатта вақте ки дар гору зиндагӣ мекунед, аз сабаби ки хлор бисёртар истифода бурда мешавад, албатта ки мӯй сар мерезад. Чӣ бояд кунед? Мӯй сар рехта мешавад. Так. бародару азиз, боқӣ дар амони худо, тансиати хонобод бошед. умедворам ки хела то чанде ки бошад фаҳмодатон тонистум ва кӯшиш мекунем дар видеоҳои оянда мақсад боз ҳам як гапҳои хубро бо шумо тавсия диҳам, чунки шумоам як фикри ақидаи худро гуфта битонед. ҳаминам мегӯям як хайрхоҳишам ки як кас менависад. Акай берӯз бародарои Акай берӯз бародарои Медбратан Тоҷикистон дар хондагианд, метавонанд дар ҳамин беморхонаҳои Москва кор кунанд. Як равшан медодинаканд. бародар Мирзои Давлатҷӯр, бародароне ки мақсад дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар коллеҷи тиббӣ ёки медучилиш хондагӣ ҳастанд, албатта ки Федератсияи Россия мебиёянд, ҳамон дипломашонро подтверждат мекунанд. дар ҳолате ки подтверждат карданд, мақсад экзамен месупоранд. албатта ки гражданство дошта меоянд кор мекунанд, бе ягон мушкилӣ. вале як чиро бигӯям ки дар инҷо медбрату зарплаташон врачу баландтар аст. медбрату ҳастанд ки 60-70 ҳазор ойлик мегиранд. дар врач мақсад ответственность бисёр аст, ҷавобгар бисёр аст. мақсад барои ҳамаи бародарон бале меоянд дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва подтверждат мекунанд, курс мегузаранд, баъд мақсад медбрат кор мекунанд бе чун чаро. ва як чиро бигӯям ки ҳозир барои шумо программае ҳаст ки касоне ки медбрат ҳастанд дар қишлоқи ҷойҳо метавонанд ба программаи земский доктор
چی کنم 500,000 پولشون میتنه و دیگه جورامشون میکنم هم خونهشون میتنه اون زرقمته. السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دوست عزیز سعودی یک عید علیه سلامتی خوبه و بیروزی سعودی خدا باشه رحمت شما سعودی سلامتیتون خوب. انا برادرو عزیز نمیدونم یک کنم سیزده دلیل رو هم برادرمون اللور است. اللور مقصد این برادر بنیاد صحبت‌های خوب میکنه و فهمشش در مورد بیماری شکل بینی خوب است. و وقتی که میگویم که البته که بیمار برای هر در مورد هر یک متخصص وقتی سخن میگویم وقتی که میگویم که ما هم خیلی دکتر رو داریم شما پس باور کنید که همین خیلی دکتر رو ما داریم انشالله کوشش میکنیم هم برادرای خود ما قطعی رفت آمد کنیم مقصد کسل را میکنیم کسل ما هم برادران ما را دستگیری میکنیم ما را برادران ما را دستگیری میکنیم شما او را دستگیری میکنیم برای در واتساپ نوشتم وقت یفتی جوتی البته که نصیب باشه انشالله در واتساپ وقت یفتی جو بگردانم نصیب باشه انشالله. برادر عزیز خیلی پناهتون به خدا نگهبانتون باشه. از اون طرف مرا خیلی слишком яркий бада чашмам сарм дар мекард чашмам муҷиззат аст сармам дар карда намедонам аз чӣ сабаб бошад аз сабабе ки мақсад камтар бемор ҳастам хеле албатта ки всем понятно что ман бемор ҳастаму вале бо слишком яркий бада чашмам гарин дар кардастан ва фикрам ки муддати 1 соат 24 минут аллакай ба 25 минут рафтааста тонистам ки ягон гапи хуб ба шумо бигӯям ё ки ягон сухани хуб ба шумо фаҳмода тавонам. дар амони худо бошед худо нигаҳбонтон бошад иншоалло ки дастгирӣ кунем видеоро падилиса кардан бигирем ва оянда тавати бепулро аз ман бигирем иншоалло. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. танзията хона обод бошед. саломат бошед.